салому алейкум дӯстони азиз. Инак мо дар мошинбозори шаҳри хуҷанд қарор дорем ва аз нарху навои мошин барои шумо маълумот хоҳем дод. дӯстон, ба канал обуна шавед, зангуличаро пахш кунед. аз ҳар як навигариҳое ки дар канали мо наворҳои нав пайдо мешавад, то ин ки шумо огоҳ ёбед. Opel Astra G солаш 98. балоно дар ҳолати хуб. чор электропакет. манин CD плеер. коробкаш механик. С пробегишам мефаҳмед. пробег 186 000 километр. ҳолати салони мошин ва ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. ин багажи мошин газаш таблетка 43 литра. мотор 1.6 экотек, сӯзишвори газ бензин. расходаш 10 та газ киди 100 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин, ин чашкаҳои пешам дар ҳолати хуб, тохтагӣ ва ин нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 711 0050. Opel Zafira солаш 2000. балоно дар ҳолати хуб. ин ду электропакет, магнитофон, коробкаш механик. пробегаш 461 000 километр. ҳолати салон ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб. мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин, расходи газ 10 та газ киди 100 км мегардад. мошин дар ҳолати хуб. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 41 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 878 53 13. Opel Caravan солаш 98. ин ойнаҳои сиёҳшише, мӯҳлаташ то моҳи марти 2020. санҷиши техникиш то моҳи октябри соли 2020. ин дохили салон, пробегаш 221 000 километр. CD плеер, коробкаш механик. сиденьёе
ابولی ای روی کشکشتگی سالن قفای ماشین در حالت خوب мотор 1.6 سوزشواری بنزین расходаш 7 تکیتی سخته میگردد منی حالت мотори ماشین منوی چشکای پیش ماشین تو چشکای پیش تاستگی نه نرخ ماشین 39,000 سوم با سودا میشه تلفن برای معلومات 92 914 68 88 BMW سالش 97 4 بالون در حالت خوب سخت نه این داخلی سالن ماشین این دو الکتره коробкаш механик CD плеер канцелер пешкош кор мекунад пробегаш 282,000 километр ин ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб мотор 2 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4 расход чанде 70 расход 10 та газгири 70 километр мегардад манин чашкои пешам дар ҳолати хуб ин моторам ҳолаташ дар ҳолати хуб нархи мошин 35,000 сом бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 930 1941 ماشین سودا براخته یعنی سودا شد چند به؟ اوپل کراوان سودا شد 34,000 ده اساس ماشین یک سالی نشده سودا شد 34,000 سوم به اوپل کراوان این سالش چند سالش اینه سالش چند سالش 98 بودن 34,000 سوم به سودا شد سالش 98